سلام بینندگان عزیز صبح بخیر شما برنامه نویدی بامدادی را تماشا دارید امروز یک شنبه 14 اپریل است نخست از خبرهای تاجیکستان شروع میکنیم بعضی از شرکت های موبیلی تاجیکستان نرخی تماس با روسیه را باز هم افزایش دادند شرکتی میگافون روز 12 اپریل رسما اعلان کرد که نرخ یک دقیقه گفتگو با روسیه 1 سومونی و 25 درم تعیین شده است قبلا این نرخ 1 سومونی و 20 درم بود масъулони ширкати мегафон гуфтанд бозбинии нархи тамосҳои байналмилалӣ аз ҷумла бо русия бар асоси қарори хадамоти зидди инҳисорӣ сурат гирифтааст ки моҳи марти имсол қабул шуда буд нархномаи нав аз 16 апрел ба иҷро медарояд гуфтанд дар ширкати мегафон شرکت های دیگری مخابراتی تاجکستان از تغییرات در نرخ گفتگو و اینترنت موبیلی هنوز خبر ندادند. ماهی مرد امسال خدمات زید این حساره از شرکت های خواست که نرخ اینترنت موبیلی و گفتگوهای داخلی و بینالمللی از جمله توسط انجین را بالا برند. раёсати кор бо занон ва оила дар вилояти хатлон дар шаҳри кӯлоб рейд баргузор намуда занону духтароне ки ба гуфтаи мақомот либосҳои хоси миллӣ надоштанд корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарониданд бинобар иттилои дафтари матбуоти вилояти хатлон ин рейд дар бозори саховати шаҳри кӯлоб доир шудааст дар доираи он кормандони раёсати кор бо занон ва оила чҳаш нафар духтарону занонеро ошкор карданд ки бо либоси ба гуфтаи мақомот бегона ба бар карда буданд مقامات معمولا سطر و هجاب و لباس از متاهای سیاه را در گذشته به فرهنگی ملی تاجیکان بیگانه خوانده بودند. در دایره این چای مقامات خطلان همچنان با بیش از 1200 آیله واخوری کرده آید به پیشگیری و ایرانشوی آیله های جوان. جلوگیری از بیگانه پرستی میانی زنان و دختران کارهای تشویقاتی بردند. و گزارش مقامات از میانی آیله های هم شده ای آنها 180 نفر مردان خانواده در مهاجرت کاری قرار داشتند. рейдҳои ташвиқотиву тарғиботии мақомоти кор бо занон ва оила аз кум то ёзд апрел идома доштааст як сайёҳи амрикоӣ дар шаҳри хӯруғи тоҷикистон ҷарроҳӣ шуд табибони шифохонаи марказӣ дар вилояти бадахшон шаби дувздам ба сед апрел хонум эштумҷейка шаҳрванди амрикоро ки барои тамошо ба тоҷикистон омадааст ҷарроҳӣ карданд ғолиб ниятбеков сухангӯи раиси вилояти бадахшон дар суҳбат бо радии озодӣ гуфт вазъи саломатии ҷйк рӯзи 2 апрел баробари омадан ба шаҳри хоруғ бад шуда ӯро дар ҳолати беҳушӣ тавассути мошини ёрии таҷилӣ ба беморхонаи марказии вилоят бурданд табибони бемористон пас аз ташхис муайян карданд ки эштум jейка ба бемории часпаки рудаҳо гирифтор шудааст пас аз ташхис духтурони ин бемористон эштум ҷейкро ҷарроҳӣ карданд ниятбеков гуфт ҷарроҳии ҷейка як соат идома кард ва айни замон бемор ба хуш омада худро хуб ҳис мекунад эштум ҷейка шаҳрванди 28солаи амрико якҷо бо сайёҳони дигар барои гардишгарӣ ба тоҷикистон омада ҳамчунон ба вилояти бадахшон рафтааст сесад нома ба президент ва сесади дигар ба порлумон сокинон дар тоҷикистон аз он шиква доранд ки арзу шикоятҳои хатӣ ва шифоҳи онҳоро мақомот ба инобат намегиранд умаралӣ саидов сокини шаҳри душанбе яке аз ин шаҳрвандон аст ки сездаҳ сол боз барои бозгардонидани манзили зисташ мубориза мебарад аммо то ба ҳол бенатиҷа чаро дар гузориши ҳамкорам сарвинози руҳулло мебинем як сандуқи номаву ҳалномаҳои суд хонаи зисти умаралӣ саидовро пур кардааст сенздаҳ соли охир барои хонае ки иддао дорад аз уст мубориза мебарад ин ҳалномаҳои судӣ гоҳе ба фоидаи уст ва гоҳе баръакс номаҳоро ба мақомот навиштааст ки кӯмакаш кунанд бифаҳмад ба кадоме аз инҳо бовар кунадпрееняс5 маротибауроамактубқат маҷлиси миллида я00 маротиба муроҷиат кардам мактубоба медозам ба ҷо мекунан маҷлиси намояндагонда як25-с00 бор муроҷиат кардам ҳам хатӣ ҳам даҳанӣ ӯ аз он изҳори нигаронӣ мекунад ки давоми ин солҳо масъулин барои ҳузури ба такрораш ӯро меронданд ва бархе ҳам дар рӯзҳои қабули шаҳрвандон ҷойи кор ҳозир намешуданд суди оли мерай раиси қабул намекунад муовинай абутимен мерай мегиреза ализода ана суди шаҳр мерай раиси суди шаҳр гиёзода мегиреда муовинош қабул мекунам ягон неста ягон адолат неста дар тоҷикистони мо ман ами ҳама ҳаминам ман се солшид мерам мебиём мерам мебиёммерам ебиёме ба мисли ӯ садҳо сокини дигар бо шикоятҳои гуногун дари мақомотро мекӯбанд як санҷиши ногаҳонии гурӯҳи кории дастгоҳи иҷрояи президент ам муайян кардааст ки бархе аз вазирону раисон рӯзи қабул дар ҷои кор ҳузур надоранд ва арзу шикояти мардумро намешунавандрталегарактбанаанҳоддарноҳияашнафартаоуроатррарбаҳукматимаҳалли یا برنهادی که در همون محل هست روی روان میکنن بدونید که مشکل همون رئیس جماعت یا مسئول خوب کرده است و هیچ محل خودش گناهگار نمیسته در این صورت بعدا هم باز زمین تبا که با گجوه مراجعت کنه چیز از دست نویش کار نمیبهد با خاطر اونه که با گجوه مراجعت کردید باز همین مکتب شما همین شکایت شما اومد بعد دست ما هفته аммо бархе мақомдорон мегӯянд бо вуҷуди қабули шаҳрвандон барои баъзеҳо шикоят ба ҳукми одда даромадаастбаъзе одамое ҳастанд ки бо қарори суд розӣ намешаванд аз ҷумла умарали саидов ман ҳамчун раиси суди оли якчанд маротиба қабул кардам гӯш кардам супориш додам қариб ҳама судияҳои суди оли парвандаро омӯхтанд қарори суд қабул шудааст қувваи қонунӣ дорад лекин ун кас норози аст хоб чикор кунем انتقاد شدیدی گروهی عمر علی سیدوف را امیدوار کرده است او بعین با باور است که روز صدای او هم شنیده می شود بیننده ارجمند امروز یکشنبه 14 اپریل است و شما برنامه نویدی بوم دودی را تماشا دارید сафири амрико дар русия гуфт вошингтон ба тааҳҳудаш ба ҳимоят аз тамомияти арзи украина содиқ аст ӯ изҳор дошт ки ишғоли нимҷазираи қрим аз тарафи русия ва даргирӣ дар шарқи украина مایه اصلی سردی مناسبات با روسیه است. جان هانسمن روزی 13 اپریل در مصاحبهش با بخش روسی رادیو آزادی گفت اشغال قریم از طرف مسکو در سال 2014 و نیزای دوامدار در شرق اوکراین هنوز حل نشده است. هانسمن گفت زمینی نشستن بر سر میز مذاکره و یافتنی بعضی از راههای حل ها فرا رسیده است که در چند سال گذشته صورت نگرفته بود. изҳороти ҷон ҳансман баъди беш аз 5 соли ишғоли нимҷазираи қрим аз тарафи русия садо дод ки аксар кишварҳои узви созмони милали муттаҳид онро напазируфтанд рӯзҳои дуу с апрел дар пойтахти ӯзбекистон ҷашнвораи рӯзҳои кинои тоҷик баргузор шуд дар чаҳорчӯби ин филмҳои ҳунарии сафари ҳавоӣ хоби бузина тангно ва таксӣ ки дар тоҷикистон офарида шудаанд дар толори синамои шаҳри тошканд ба намоиш даромаданд дар расми ифтитоҳи ҷашнвора муовини аввали мудири агентии миллии ӯзбеккино шӯҳрат ризоев ва муовини аввали студияи тоҷикфилм толиб раҳматуллоев از سهم دو کشور در رشد مناسبت های بین همی و گسترش رابطه های فرهنگی صحبت کردند همچنان در دیدار هیئت های دو جانب مسئله های تحکیم همکاری در رشته سینما بررسی گردیده از جمله به نمایش فیلم های دو کشور در قلم روی همدیگر دعوتی همکاری های فیلم سازان در ساختن فیلم های مشترک بررسی شد سیده میرزیوی و دختر کلانی شوکت میرزیوی رئیس جمهور ازبکستان معاوین مدیر آجنسی اطلاعاتی نزد پریزیدنت تعیین شد او در این مقام ایمیجی مثبت ازبکستان را در خارج تامین خواهد کرد میرزیوی همچنین کاری آجنسی با خدمات مطبوعاتی اداره های دولتی را تنظیم می کند سیدا میرزیویوا در این مقام نرگس رحیمو را ایواز کرد که چند پیشتر برای اظهار نظر در باره بسیار همسری در فیسبوک مورد تنقیدی سخت قرار گرفت بعضی از شهروندان حتی او را به قتل تهدید کرده بودند پس از این حادثه نرگس رحیمو 35 ساله به خاطر امنیتش به رخصتی اجباری فرستاده شد аз ин пеш расонаҳо хабар доданд ки шаҳноза духтари хурдии шавкат мирзиёев як раёсати вазорати маорифро бар ӯҳда гирифтааст дар шарҳи ҳоли президенти ӯзбекистон навишта шудааст ки ӯ оиладор соҳиби ду духтару як писар ва панҷ набира аст мирзиёев соли д016 пас аз даргузашти ислом каримов раиси ҷумҳури нахустини ӯзбекистон ҷилави қудрат дар ин кишвари осиёи марказиро ба даст гирифт ӯ дар ҳукумати каримов нахуствазир буд бинандаи арҷманд инҷо расидем ба поёни барномаи имрӯз то барномаҳои баъдӣ худоҳофиз